Имрӯз дар Қасри Миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарони ҳайатҳои ҷаласаи Шӯрои вазирони мудофиаи давлатҳои аъзои Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, вазирони мудофиаи ҷумҳуриҳои Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Тоҷикистон, дабири кулли Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҳамчунин намояндаи комилҳуқуқи Ҷумҳурии Арманистон дар назди Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро ба ҳузур пазируфтанд. Ҷаласаи имрӯзаи Шӯрои вазирони мудофиа нахустин чорабиниест, ки дар давраи раёсати кунунии Тоҷикистон дар Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар қаламрави Тоҷикистон баргузор мешавад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин тадбирро ҳамчун яке аз марҳилаҳои муҳими омодагӣ ба иҷлосияи навбатии Шӯрои амнияти дастаҷамъии созмон арзёбӣ карданд. Таҳия ва тасдиқи заминаи меъёрӣ, ташкили нерӯҳои дастаҷамъӣ, гурӯҳҳои минтақавии қушунҳо, нерӯҳои посдори сулҳ ва мақомоти фармондеҳии онҳо аз вазифаҳои асосии Шӯрои вазирони мудофиаи созмон арзёбӣ гардид. Дар мулоқот масъалаҳои ҳамкории давлатҳои аъзо дар самти сиёсӣ, ҳарбӣ, ҳарбӣ-техникӣ, муборизаи муштарак бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳонӣ аз қабили терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи нашъаовар, дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ, таъмини амнияти минтақа, вазъи Афғонистони ҳамсоя ва мустаҳкам кардани ҳифзи сарҳади давлатӣ байни Тоҷикистону Афғонистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Таъкид гардид, ки дар мисоли пандемияи COVID-19 мо дидем, ки бо паҳншавӣ бо суръати бемориҳои гуногуни сироятӣ дар ҷаҳон ба амнияти мо чӣ таҳдид мекунад. Аз ин рӯ зарур шумурда шуд, ки бо дар назардошти мавқеи ҷонибҳо ҷиҳати таҳияи масъалаи ташкили механизми таъмини амнияти биологии кишварҳои аъзои Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ чораҳои мушаххас амалӣ гардад. Имрӯз роҳбарони ҳайатҳои иштирокчии ҷаласаи Шӯрои вазирони мудофиаи давлатҳои аъзои Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, вазирони мудофиаи ҷумҳуриҳои Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Тоҷикистон, дабири кулли Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҳамчунин намояндаи комилҳуқуқи Ҷумҳурии Арманистон дар назди Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ҳамчун рамзи эҳтиром ба таъриху фарҳанги миллати тоҷик дар пояи муҷассамаи асосгузори нахустин давлати тоҷикон Шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанд баргузоштанд. Имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии Шӯрои вазирони мудофиаи Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ баргузор гардид. Дар кори ин ҳамоиш фаъолияти имрӯзаи шӯро ва нақшаҳо барои таҳкими бештари муносибот мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Ҷузъиёти бештари мавзӯъ дар таҳияи хабарнигоронамон. Ҷаласаи Шӯрои вазирони мудофиаи Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ таҳти раёсати вазири мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Шералӣ Мирзо дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. Дар ҷаласа вазирони мудофиаи Ҷумҳуриҳои Беларус, Ҷумҳурии Қазоқистон, Ҷумҳурии Қирғизистон, Федератсияи Россия, намояндаи Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Арманистон, дабири кулли Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас ва сардори ситоди муштараки Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ генерал-полковник Анатолий Сидоров ширкат варзиданд. Иштирокчиёни тадбири мазкур масъалаҳои хатару таҳдидҳои ҷаҳонии муосир ва вазъияте ки дар кишварҳои мухталифи олам ба амал омаданд, ҳамчунин рушди муносибатҳои ҳарбӣ техникиро, ки дар вазъияти феълӣ аз масъалаҳои мубрам ба ҳисоб меравад, баррасӣ намуданд. Дар ҷараёни нишасти пленарӣ бошад созишнома дар бораи салоҳият ва расонидани ёрии ҳуқуқӣ дар ҳолати буду боши муваққатии нерӯҳои низомии амнияти дастаҷамъӣ дар қаламрави кишварҳои узви Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро тасдиқ карданд. Ҳамчунин нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 30-умин солгарди имзои созишномаи амнияти дастаҷамъӣ, муҷаҳҳазгардонии нерӯҳои вокуниши дастаҷамъии Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ бо аслиҳаи муосир, таҷҳизоти низомӣ ва махсуси соҳавӣ, нақшаи омодагии муштараки мақомоти фармондеҳӣ ва назоратӣ ва ташаккули нерӯву воситаҳои системаи амнияти дастаҷамъии Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ барои соли 2022 баррасиву қабул карда шуд. Станислав Зас, дабири кулли Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, зимни изҳороти матбуотӣ кори ҷаласаи имрӯзаро самаранок арзёбӣ намуда таъкид дошт, ки намояндагони кишварҳои аъзои созмон масъалаҳои мубрами ҳамкориро тавонистанд ҳамаҷониба баррасӣ намоянд. Бахусус дар ҷараёни ҷаласа дар самти ҳамкориҳои низомӣ, ҳарбӣ техникӣ, муборизаи дастаҷамъона бар зидди хатару таҳдидҳои ҷаҳонии муосир гуфтугӯҳои судманду манфиатовар сурат гирифт. Бояд қайд кард, ки ҷаласаи имрӯзаи Шӯрои вазирони мудофиа нахустин чорабиниест, ки дар давраи раёсати кишвари мо дар Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар қаламрави Тоҷикистон баргузор гардид. Имрӯз дар Маркази дӯстӣ ва ҳамкории Созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон, ки дар назди Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамояд, ҳамоиш баргузор шуд. Дар чорабинӣ ҳозирин масоили ҳамкорӣ ва дурнамои фаъолияти Маркази дӯстӣ ва ҳамкории Созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистонро баррасӣ намуданд. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия гардидааст. Имрӯз дар Маркази дӯстӣ ва ҳамкории Созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон бо унвони дурнамои фаъолият ва ҳамкориҳои Маркази дӯстӣ ва ҳамкории Созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон ҳамоиш баргузор шуд. Дар кори он котиби Созмони ҳамкории Шанхай, шарикони марказ, намояндагони корпусҳои дипломатӣ, Маркази дипломатияи мардумии Созмони ҳамкории Шанхай дар Узбекистон иштирок намуданд. Ҳозирин масоили фаъолияти маркази мазкур дар Тоҷикистон, ҳамкориҳо бо шарикон, васеъ намудани доираи шарикон, коркарди лоиҳаи дуҷониба ва бисёрҷонибаи хусусияти гуногун доштаро мавриди баррасӣ қарор доданд. Имрӯз марказ дар марҳилаи таҳия намудани дурнамои рушди фаъолияти худ қарор дорад ва мизи мудавваре, ки имрӯз дар марказ доир гардида истодааст, таҳти унвони дурнамои фаъолият ва ҳамкориҳои Созмони ҳамкории Шанхай мебошад. Мақсад аз баргузор намудани мизи мудаввари имрӯза муҳокимаи бандҳои ҳамун нақшаи дурнамо ва ҷалб намудани идеяҳои шарикони марказ мебошад. Баъди натиҷагирии кори ҳамоиш ёддошти тафоҳум миёни Маркази дӯстӣ ва ҳамкории Созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон ва Маркази дипломатияи мардумии Созмони ҳамкории Шанхай дар Узбекистон ба имзо расид, ки санади мазкур заминаи устувори ҳамкориҳои минбаъдаи ҷонибҳо хоҳад шуд. Дар қисмати интиҳоии ҳамоиш як қатор пешниҳодҳо оид ба тақвият бахшидани ҳамкориҳо, баргузории чорабиниҳои муштарак ва лоиҳаҳо пешниҳод гардид. Ба хотири истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди пойтахт корҳои бунёдкориву созандагӣ бо авҷу суръати тоза ҷараён дорад. Дар ин замина даҳҳо иншооти таъиноти гуногун бунёд шудааст, ки барои таъмини сокинон бо ҷойи кори доимӣ ва баланд гардидани сатҳу сифати хизматрасонӣ мусоидат менамояд. Имрӯз бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур 7 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Бо роҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусу тадбирандешиҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шаҳри Душанбе ба пешравию дастовардҳои назаррас ноил гардидааст ва дар ин замина биноҳои истиқоматӣ, корхонаҳои саноатию истеҳсолӣ ва марказҳои хизматрасонӣ бунёд ва ба фаъолият оғоз намуданд. Бо иштироки намояндагони Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳмансури пойтахт дар ҳудуди ин ноҳия нахуст ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи покиза мавриди истифода қарор гирифт. Ин корхонаи саноатӣ бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар самти забҳи мурғ бо риояи қоидаҳои беҳдоштиву гигиенӣ аз ҷониби соҳибкорон бунёд шудааст. Корхона бо хатҳои муосири технологӣ таъмин буда, он дар заминаи нақшачорабиниҳои 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шудааст. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи покиза дорои шароити зарурӣ буда, мувофиқи талаботи муштариён фаъолияти худро ба роҳ мондааст. Тавре иттилоъ дода шуд, ҳамзамон корхона дорои 4 сардхона мебошад, ки ҳар яке иқтидори ғунҷоиши 30 тонна гӯштро доро ҳастанд. Ба гуфтаи масъулини иншоот, он имкон доштааст, ки дар як рӯз то 10 000 сар мурғро забҳ ва бандубаст намоянд. Зимни боздид аз фаъолияти корхона ба кормандони он аз ҷониби намояндагони сохторҳои масъули шаҳрӣ ҷиҳати сифатан беҳтар ба роҳ мондани фаъолият тавсияҳои муфид дода шуд. Ба хотири беҳтар ба роҳ мондани хизматрасонии соҳа ҳамзамон ҷамъият дорои 2 адад нақлиёти соҳавӣ мебошад. Дар заминаи истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар суроғаи Садриддин Айни 33 ва 34 бинои истиқоматии баландошёна бо ҷойгиронии марказҳои савдою хизматрасонии бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор доранд, ки сокинон ҳоло аз он ба таври васеъ истифода менамоянд. Намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Шоҳмансур аз фаъолияти бино ва марказҳои савдою хизматрасонии он боздид намуданд. Дар ошёнаи якум ва дуюми бинои баландошёна мағозаи фурӯши либос ташкил шудааст, ки фаъолияти худро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондааст. Дар доираи корҳои ободониву бунёдкорӣ ва созандагӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авитсена сохтмони бинои баландошёнаи истиқоматӣ иборат аз 3 қисм бо ҷойгиронии марказҳои савдою хизматрасонӣ ва таваққуфгоҳи зеризаминӣ дар тахонаи он амалӣ шудааст. Ин маҷмӯаи биноҳои истиқоматӣ дар буриши хиёбони Рӯдаки 9 ва кӯчаи Садриддин Айнӣ 29 сохта шудааст. Маҷмӯаи истиқоматӣ мавриди назар аз 2 бинои 17-ошёна ва як бинои 24-ошёна иборат мебошад ва маҷмӯан фарогири 295 хона аст. Бинои мазкур дар яке аз мавзеъҳои зебои пойтахт бо таърих хос сохта шудааст ва зебогии ин гӯшаи шаҳрро бо шаҳомати хосааш таъмин намудааст. Дар заминаи тадбирҳои бунёдкорӣ масъулини Маркази хизматрасонӣ ва фарҳангӣ Воқеъ дар кӯчаи Садриддин Айнӣ 40 ҳам корҳои сохтмониро тақвият бахшида, аз навсозии биноро амалӣ намуданд. Соҳибкорон нақша доранд, ки ба ин васила барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ноил гарданд. Авҷу суръати корҳои ободонӣ ва созандагӣ дар пойтахт аз сарвақта дида бештар суръат пайдо кардааст. Ин тадбир имкон додааст, ки шаҳр боз ҳам зебо гардида, шароити беҳтари истиқомат ва кору фаъолият барои сокинон фароҳам шавад. Аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суҳайб 2011 дар кӯчаи Нисор Муҳаммади ноҳияи Шоҳмансур бинои истиқоматии ҳафтошёна сохта шудааст, ки он имрӯз бо иштироки намояндагони сохторҳои шаҳрӣ ба истифода супорида шуд. Ин бино аз 7 ошёна ва 44 хона иборат буда, дар он шароити зарурӣ барои истиқомат фароҳам шудааст. Дар ошёнаи якуми бино барои ташкили маркази савдою хизматрасонӣ имкони мувофиқ мавҷуд аст. Бино аз як даромадгоҳ иборат мебошад ва бо намуди хос мувофиқи лоиҳа аз ҷониби сохтмончиён бунёд шудааст. Яке аз нишондодҳои нақша чорабиниҳои 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ин бунёди нуқтаи фурӯши сӯзишвории равғанҳои молиданӣ, гази моеъ, таъмир ва шустушӯи мошин, терминали мусофирбарӣ, хонаи истироҳатӣ ва ошхона дар ноҳияи Шоҳмансур мебошад. Иншооти мавриди назар зери унвони Шарқ Транс бунёд шудааст ва дар он шароити зарурӣ фароҳам мебошад. Намояндагони сохторҳои марбута аз фаъолияти ин маҷмӯаи хизматрасонӣ дида намуда, бо имкониятҳои он шинос шуданд. Маҷмӯан иншооти ба истифода додашуда имкон фароҳам намуд, ки ҷойҳои зиёди корӣ ташкил шуда, сокинон бо ҷойи кор таъмин ва сатҳу сифати хизматрасонӣ беҳтар гардад. Ҷои таъкид аст, ки ин ҳама ободкорию созандагӣ дар асоси нақша чорабиниҳои шаҳрдорӣ ва дастуру супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба миён омадааст ва ин раванд ба таври мутасил идома дорад. Тавре қаблан иттилоъ дода будем, 22 март қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи гузаронидани иммунизатсия бар зидди бемории сироятии COVID-19 дар мамлакат ба тасвиб расид. Дар асоси ин қарор дар ҷумҳурӣ маъракаи ваксинатсия иммунизатсия бар зидди коронавирус идома дорад. Ҳамкоронамон ҳамин мавзӯъро идома медиҳанд. Дар мамлакат маъракаи ваксинатсия бар зидди коронавирус идома дорад. Ин маърака дар доираи нақшаи муайян ҷараён мегирад. Дар ин давра нахуст кормандони соҳаҳои стратегии хоҷагии халқ, шаҳрвандони синни аз 6 сола боло, нафарони дорои бемориҳои музмини ғайрисироятӣ ва кормандони соҳаи маориф ва илм низ ба иммунизатсияи зидди коронавирус фаро гирифта мешаванд. Гурӯҳи табибон дар маркази саломатии рақами 6 шаҳри Душанбе бо анҷоми корҳои фаҳмондадиҳӣ ваксинатсияро бар зидди COVID-19 миёни кормандони муассиса ва идораҳои гуногун мегузаронанд. Ба гуфти табибон, ваксинаи зидди COVID-19 роҳи бехатар барои муҳофизат шудани аҳолӣ аз сирояти коронавирус мебошад. Дар минтақаи хизматрасонӣ мо 6 боғча, 5 муассисаи томактабӣ, муассисаи таҳсилоти умумии миёна ва як литсеи алоқа, як маркази наврасон ва кӯдакон қарор дорад, ки мо ҳамаи онҳоро бо иммунизатсия фаро бар зидди ковид фаро гирифта истодаем. Имрӯз дар ҷаҳон ваксинаҳои дастрас мебошанд, ки аҳолиро аз 11 намуди бемориҳои сироятӣ муҳофизат мекунанд. Сараввал ваксинаҳо аз озмоиш ва равандҳои назоратӣ мегузаранд. Айнан ҳамин гуна ваксинаҳои зидди COVID-19, аз ҷумла ваксинаи ширкати британиягию шведии AstraZeneca, ки дар Тоҷикистон мавриди истифода қарор дорад, аз озмоиши ҳаматарафа ва баррасӣ барои бехатарӣ, озмоиши иммуногенӣ ва самаранокӣ дар ҳайвонот ва се марҳилаи озмоишӣ дар одамонро гузаштаанд ва таъсирбахшу бехатарии онҳо собит шудааст. Ин ваксина алон таъсири манфиовар надорад. Баъд аз кардани ин ваксинатсия мумкин дар 3 рӯзи баъд аз ваксинатсия гузарондан беморон каме беҳол мешаванд. Мумкин на ҳамаашон, яке аз онҳо мумкин ҳароратбаландӣ ҳис кунанд, бемадорӣ ҳис кунанд, аммо дар 3 рӯз баъд аз ваксинатсия ин ҳолатҳо мегузарад. Ин ваксинатсия бар зидди ягон беморӣ таъсири манфӣ надорад. Ба ҳама беморони фишорбаландӣ, диабетҳои қанд, бемороне ки бемории дил доранд, рагҳои хунҷар доранд, бемороне ки диқи нафас доранд, ягон зиддият надорад ва ҳама бо дилпурӣ метавонанд ин ваксинатсияро гузаронанд. Айни ҳол таъсири манфӣ ба оиди ҳамин ваксинатсия дида нашудааст. Ваксинаи ширкати британиягию шведии AstraZeneca миёни доруҳо аз рӯи шумораи тасдиқ барои истифода аз ҷониби танзимкунандагон дар ҷаҳон ҷои аввалро гирифтааст. Ҳоло он дар 61 давлати ҷаҳон истифода мешавад. Бояд гуфт, ки дар ояндаи наздик иммунизатсия бар зидди COVID-19 дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ марҳила ба марҳила байни гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ идома меёбад. Дар ноҳияи дурдасти Лахш, ки аз манотиқи кӯҳистони ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, кишти картошка ҷараёни тоза касб мекунад. Барзгарони маҳаллӣ, ки дар самти парвариши картошка таҷрибаи бой доранд, талош мекунанд, то дар фурсатҳои оптималӣ ин тадбирро анҷом диҳанд, зеро онҳо хуб медонанд, ки таъминоти аҳолӣ бо ин навъи маҳсулот маҳз аз меҳнати садоқатмандонаашон бастагии амиқ дорад. Хабарнигорони мо дар ҳамин бора шарҳи бештар доранд. Маъракаи кишту кори баҳорӣ дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Лахш имрӯзҳо бо маром идома дошта, кишоварзон дар мавзеъҳои ҳосилхези ноҳия кишти картошка мегузаронанд. Кишоварзон аз обу ҳавои мусоид истифода бурда, ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди зиёд намудани майдонҳои кишт аз ҳар ваҷаб замин самаранок истифода мебаранд. Иқлими ноҳияи баландкӯҳи Лахш барои парвариши истеҳсоли картошка басо мувофиқ мебошад, зери истеҳсоли картошка ҳамчун нони дуюм ва маҳсулоти рақобатпазир дар бозор дар шароити кунунӣ имконият медиҳад, ки сатҳи зиндагӣ ба маротиб боло рафта, даромаднокии аҳолӣ афзоиш ёбад. Имрӯзҳо дар тамоми хоҷагиҳои ноҳияи Лахш кишти кори баҳорӣ бо маром идома дорад. Дар ҳамаи техникаҳо ва олотҳои кишоварзӣ ба кишту кор омода буда, сафарбар карда шудааст. Масъалаи тухмии картошка аз соли 2020 дар анборҳо зиёда аз 12 ҳазор тонна мавҷуд мебошад. Аз тухмии картошка ягон танқисӣ надорем, сандаст мерасад. Мо заҳматкашони ноҳия тасмим гирифтем, ки ҳар як ваҷаб замини киштро самаранок истифода бурда, соли гузашта дар майдони 5780 гектар кишти картошка гузаронида шуда буд. Имсол мо тасмим гирифтем, ки нақшаро бар зиёд иҷро менамоем. Таҷриба нишон медиҳад, ки ҳамасола деҳқонони ноҳия тавассути дастрас намудани тухмиҳои хушсифат ва анҷом додани корҳои зарурии биотехникӣ ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. Дар ноҳия дастурҳои Пешвои муаззами миллатро амиқан дарк намуда, хоҷагидорон баҳри иҷрои саривақтии нақшаи дар пеш истода аҳлона заҳмат мекашанд. Тибқи нақша дар ҷамоати деҳоти Жигатол 180 га кишти картошка гузаронида шавад. Ҳоло тамоми техникаҳо барои кишти картошка сафарбар гардида шуда, тухмии картошка ба ҳамаи хоҷагиҳо мерасад ва мо ҳаракат мекунем, ки нақшаро бар зиёд иҷро намоем. Заҳматкашони ноҳияи кӯҳистони Лахш бо азму нияти қавӣ тасмим доранд, ки имсол заминҳои бекорхобидаро аз ҳисоби талу теппаҳо ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда, дар таъмини саривақтии бозорҳои мамлакат бо ин маҳсулоти ниёзи аввалия саҳмгузор бошанд. Тай чанд соли охир вобаста ба фароҳам гардидани шароити мусоид, бахусус дар навбати аввал фаъолияти мустақили хоҷагидорӣ, таъмини саривақтии оби полезӣ, беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳои киштшаванда, дастрасии тухмиҳои хушсифати зироат ва ҳамкорӣ бо олимону истифодаи технологияи муосири парвариши маҳсулот, сокинони ноҳияи Данғара ба натиҷаҳои баланди меҳнатӣ ноил мегарданд. Масъулини хоҷагии деҳқонии Сангак Гулмуродови ноҳияи Данғара соли чорум аст, ки парвариши қулфинайро ба роҳ монда, сол аз сол дар ин самти хоҷагидорӣ ба натиҷаҳои дилхоҳи меҳнатӣ ноил мегарданд. Гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов аз ноҳияи Данғара. Истифодаи босамари замин ва аз он рӯёнидани ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ дар ҳама фаслҳои сол имкон медиҳад, ки бозори истеъмолии дохилӣ таъмин, ҳаҷми содирот афзун ва ба ин васила сатҳу сифати некӯаҳволии мардум беҳтар гардад. Ин нуқтаро сокинону кишоварзони соҳибтаҷрибаву меҳнатқарини ноҳияи Данғара ба хубӣ дарк намуда, ҳиссаи муносиб мегузоранд. Имрӯзҳо баробари вусъат бахшидани корҳои саҳроӣ, парвариши дигар зироатҳо, ҳамзамон ҳосили маҳсулоти барвақтӣ, бахусус қулфинайро ҷамъоварӣ карда, пешниҳоди сокинон менамоянд. Хоҷагии деҳқонии Сангак Гулмуроди ҷамоати деҳоти Оқсу дорои 32 гектар замини обӣ буда, саҳмдоронаш бо назардошти талаботи бозор кишту парвариши зироатҳоеро ба роҳ мемонанд, ки фоидаи хуб ба даст биёранд. Аҳли заҳмати хоҷагии мазкур айни замон ба ҷамъоварии ҳосили ин меваи баҳорӣ машғул буда, маҳсули дастранҷи хешро баробари таъмини бозори ноҳия ба маркази вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар, инчунин ба дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар пешниҳод менамоянд. Кишоварзон соли чорум аст, ки парвариши қулфинайро ба роҳ монда, сол аз сол дар ин самти хоҷагидорӣ низ ба натиҷаҳои дилхоҳи меҳнатӣ ноил мегарданд. Аз раванди ҷамъоварии ҳосили фаровони ин меваи хуштаъми баҳорӣ қулфинай аҳли заҳмат боварӣ доранд, ки подоши заҳмат фоидаи хуби иқтисодӣ ба даст оварда, корҳои дигари мавсимиро дар хоҷагӣ равнақ мебахшанд. Мо дар ихтиёри худ зиёда аз 32 гектар замини обӣ дорем. Аз он ҷумла дар 32 гектар 15 гектар пахта, 13 гектар ғалладонаи гандум, 2 гектар қулфинай, 1 гектар тарбуз, 1 гектари дигар мана картошкаву помидору бодринг. Ба иттилои масъулини ҷамоати деҳоти Оқсӯи ноҳияи Данғара, чунин авҷи корҳои саҳроӣ ва ҷамъоварии ҳосили маҳсулоти баҳорӣ дар дигар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоат ба мушоҳида расида, тибқи нақшачорабиниҳои масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар самти боз ҳам натиҷабахш гардидани фаъолияти барзгарон шароитҳои лозима фароҳам оварда мешавад. Бо чунин иродаи қавии меҳнатдӯстӣ ва боварии том имрӯзҳо сокинони ноҳия дар ҳама арсаҳо фаъолияти густурда дошта, азм доранд ҷашни бошукӯҳи 30-солагии истиқлолияти давлатиро, ки барои ҳар як сокини ватандӯст мояи ифтихор аст, бо дастовардҳои баланди меҳнатӣ истиқбол намоянд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. Таъмини бозорҳои ҷумҳурӣ бо сабзавот ва полизиҳои тару тоза дар ҳама фасли сол аз натиҷаи меҳнати пурсамари деҳқонон ва ба роҳ мондани парвариши зироатҳо вобастагӣ дорад. Дар ин самт саҳми хоҷагиҳои хурду миёнаи тобеи ҷамоатҳои ноҳияи шаҳри нав назаррас аст. Барзгарони хоҷагиҳои деҳқонии ин ноҳия парвариши помидору бодирингро дар зери плёнкаҳо хуб ба роҳ монда, имрӯз дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳм мегузоранд. Дар ин хусус ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Соҳибнур Абдурасулов гузориш медиҳанд. Афзоиши майдони кишти сабзавоту полизиҳо ва парвариши зериплёнкагии онҳо барои фаровонии бозори кишвар ва ғанигардонии буҷаи хоҷагиҳои хурду миёнаи ҷумҳурӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Ин аст, ки деҳқонони хоҷагиҳои хурду миёнаи тобеи ҷамоати ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи Шаҳринав сол то сол майдони кишти сабзавоту полизиҳо ва дигар намуди зироатҳои барвақтиро мувофиқи талаботи бозори дохилӣ ва берунӣ зиёд намуда, фоидаи хуб ба даст меоранд. Парвариши навъҳои гуногуни қулфинай, помидору бодринг ва сирпиёзу гулкаламро айни ҳол метавон дар майдонҳои кушоди хоҷагиҳои деҳқонӣ мушоҳида намуд. Деҳқонон иброз медоранд, ки аз кишту парвариши полизиву сабзавот, бахусус помидору бодринг, даромади хуб ба даст меоранд. Айни ҳол дар ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонии пахтакори тобеи ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи Шаҳринав кишти пунбадона муташаккилона ҷараён дорад. Хоҷагӣ ба мана ҳамин солашда 30 гектар нави пахта дӯстӣ кордем. Ҳар сол мана ҳамин дӯстӣ мекунем. Заминаи обӣ 5 гектар 10 сутуқ картошка кордем. Ҳозир як текис буромадагӣ, ҳамаша коркард ба тайёр шуда дору метиҳем. 5 гектар 30 сутуқ пиёзи трамоӣ кордагӣ мо, ҳамаш буромадагӣ, дору додагӣ. Заминаи лалмида гандум кордагӣ мо, 1500 гандум кордагӣ мо, 57-80 ҷави трамоӣ кордагӣ мо, 230 гектар зағир кордагӣ мо, 90 гектар нохот, 10 гектар мақсар. Бо полизи бо заминои тарбузу харбуза ба замин тайёр карда, ҷуфт карда тайёр дисодем. Дар маҷмӯъ дар мавсими имсолаи кишти баҳорӣ то имрӯз дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи Шаҳринав парвариши сабзавоту полизиҳо дар майдонҳои кушод, гармхонаҳо ва зериплёнкаҳо хуб ба роҳ монда шудааст ва кишти ин намуди маҳсулоти кишоварзӣ боз ҳам идома дорад. Машғулияти асосии мардуми ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи Шаҳринав ин кишоварзӣ буда, бо назардошти имкониятҳо сокинон кӯшиш менамоянд, ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро афзун намуда, дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда гузоранд. Бо ин мақсад ҳар ваҷаб замини ҳосилхез аз ҷониби деҳқонони заҳматпешаи ин минтақа самаранок истифода бурда мешавад. Ҳайати омӯзгорону муҳассилини муассисаҳои таълимии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бахшида ба 110-солагии қаҳрамони Тоҷикистон Мирзо Турсунзода ҳамоиши маърифатӣ ташкил намуданд. Хабарнигорони мо аз рафти ин ҳамоиш гузориш омода карданд. Бахшида ба 110-солагии мунодии сулҳ, қаҳрамони Тоҷикистон, шоири ширинкалом Мирзо Турсунзода, шӯъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин силсилаи чорабиниҳои маърифатӣ ташкил намудааст, ки яке аз ин чорабиниҳо дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 баргузор карда шуд. Дар ин чорабинӣ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 доир ба ҳаёту фаъолияти ин фарзанди фарзонаи миллат сухан ронда, аз ашъори пурғановаташ шеърҳо қироат карданд. Мо шукр бо он мекунем, ки дар замони истиқлол зиндагӣ дорему ҳамеша солгарди ин ё он адибро бо тантана қайд карда, аз онҳо ба худ чизе мебардорем ва имрӯз шоҳиди баргузории ҷашни 110-солагии устод Мирзо Турсунзода гардидем. Мо наврасон шукрона аз даврони истиқлол ва сулҳу ваҳдати саросари кишварамон менамоем. Шукр аз сарвари муаззаму маҳбубамон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мекунем, ки маҳз бо шарофати ин бузургмард ба танамон гулгул шуд. Аммо ҷолибияти лаҳзаҳои он бинандагони асилро то охир дар толори театр нигоҳ дошт, чун ҳамаи лаҳзаву нақшҳо аз ҷониби аҳли эҷоду ҳунари театри вилоятии мусиқии масакавии шаҳри Бохтар касбию дар сатҳи хуб иҷро гардид. Комиссияи Аврупо ширкати шведӣ ва бритониёӣ Астразенекаро барои вайрон кардани созишномаи фармоиш оид ба ваксина ба додгоҳ мекашад. Дар Португалия сатҳи марги одамон аз сирояти порчаҳо қироат мекарданд. Шоиро аз сӯхтан дори хабар, пас макун аз оташи сӯзон ҳазар. Сӯхтан пӯлоду оҳан офарад, аз шарори тоза гулхан офарад. Илова гардид, ки Мирзо Турсунзода ҳамчун муборизу тарғибгари сулҳу амонӣ ва ғояҳои байналмилалӣ борҳо сафарҳои хориҷӣ анҷом дода, дар роҳи таҳкими сулҳу дӯстии кишварҳои ғарбу шарқ хизматҳои беназир кардааст. Дар натиҷаи сафарҳояш ба ин кишварҳо чун шахсияти барҷастаи фарҳангию иҷтимоӣ ба камол расида, Тоҷикистону халқи тоҷикро ба оламиён муаррифӣ кардааст. Дар рушди адабиёти тоҷик низ саҳми арзанда дорад. Таърих ҳеҷ гоҳ дар фазои холӣ ба вуҷуд намеояд. Ҳар як саҳифаи он бо номи абармардоне вобаста аст, ки бо гузашти вақт нақши онҳо дар ҳаёти ҷомеаи хеш ва минбаъда беш аз пеш равшан мегардад. Яке аз ин гуна шахсиятҳо абармарди роҳи адабиёт, шоири ширинкалом Мирзо Турсунзода мебошад, ки дар рушди адабиёт ва фарҳанги миллӣ нақши созгоре дорад. Иттилоъ дода шуд, ки бахшида ба 110-солагии шоир озмунҳои гуногун байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ ташкил карда шудааст ва ҳамин гуна чорабиниҳо дар ҳамаи муассисаҳо гузаронида мешавад. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои барномаи Навид. Ҳунармандони театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар бо пешниҳоди саҳнаи ҷолибу ибратбахш аз достони Шоҳномаи Фирдавсӣ мавсими нави театриро оғоз бахшиданд. Бояд гуфт, ки дар соли ҷорӣ ин аввалин намоишнома аст, ки пешниҳоди дӯстдорони саҳнаҳои театрӣ карда мешавад. Гузориши ҳамкоронамон аз шаҳри Бохтар. Аксарияти дӯстдорони илму адаб ҳанӯз аз овони мактабхонӣ бо достони Бежан ва Манижаи Шоҳномаи Фирдавсӣ ошно гаштанду қаҳрамонону мундариҷаи асарро ёд доранд. Шояд аз ин рӯ имрӯз эшон барои дидани саҳнаи воқеии он ба театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар ташриф оварданду аҳли ҳунарро ҳамраҳӣ карданд. Муҳтавои асосии ин достонро ишқварзии паҳлавони эронӣ Бежан ва Манижа, духтари шоҳи Турон, ташкил медиҳаду бо мушкилию машаққатҳои зиёд рӯбарӯ гаштану ба висол расидани ҳамдигар. Вақте сухан дар бораи ишқ меравад, албатта ки саҳна ҷолибу диданӣ ва табиӣ мебарояд, зеро ҳунармандони ҷавону кордон дар дунёи ишқу муҳаббати касбӣ рӯи саҳна мебароянду лаҳзаҳои таъсирбахшро дар дунёи қаҳрамон бо маҳорати баланд нишон медиҳанд. Воқеан ҳам имрӯз ташаббуси раёсати кор бо ҷавонони вилояти Хатлон мо ҳунармандонро рӯҳбаланд гардонид ва аз ҳар гӯшаи канори вилояти Хатлон ҷавононро даъват карданд ва имрӯз Мақсади ин намоишномае ки рӯи саҳна омад ва тамошобинон ин намоишномаро дидан карданд, бори дигар муаррифӣ кардани фарҳанги пурғановати миллати тоҷик аст ва он паҳлавонон, он қаҳрамоное ки далериву шуҷоату матонатро барои ватану миллатшон нишон дода буданд ва имрӯз мо дубора тавассути ана ҳамин намоишнома ба ҷавонони имрӯза муаррифӣ кардем. Бояд гуфт, ки коргардони намоишномаи мазкур Баҳром Қурбонзода воқеан бо талошу заҳматҳои шабонарӯзӣ дар якҷоягӣ бо ҳунармандони театр тавонист порчае аз ин достони пурарзиш Бежан ва Маниҷаи Фирдавсиро рӯи саҳнаи ҳунар биёраду дар шакли назм манзури бинандагони хушзавқ гардонад. Ҳунармандони мо бисёр кӯшиш карданд, ки ин намоишномаро рӯи саҳна биёранд, чун аввалин маротиба ҳунармандони мо бо Шоҳнома даст заданд ва фикр мекунем, ки муваффақ низ мешаванд. Ва ин намоишномаро мо низ дар фестивали ҷумҳуриявии Парасту пешниҳод кардем. Аллакай аз тарафи Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ ёфт ва дар Парастуи 2021, яъне ки, иштирок мекунад. Ҳарчанд ин намоишнома 1 соату 10 дақиқа тӯл кашид, аммо ҷолибияти лаҳзаҳои он бинандагони аслиро то охир дар толори театр нигоҳ дошт, чун ҳамаи лаҳзаву нақшҳо аз ҷониби аҳли эҷоду ҳунари театри вилоятии мусиқии масакавии шаҳри Бохтар касбию дар сатҳи хуб иҷро гардид. Комиссияи Аврупо ширкати шведӣ ва бритониёӣ Астразенекаро барои вайрон кардани созишномаи фармоиш оид ба ваксина ба додгоҳ мекашад. Дар Португалия сатҳи марги одамон аз сирояти